гапи рост гӯям шумоба намефорад. Гапи рост ҳеҷ кас ба намефорад. дурӯғ нагуфтан Ошимгадо мегӯяд қаҳрамонист. дар китобҳои Ошимгадо як сол пеш вируси ҷаҳония пешгӯӣ кардааст. ина медонед ё не? Ина намедонам. раҳмат. ман ба шумо маъқул шудед. чизе ки намедонед мегӯяд намедонам. якум дарсам, агар ҳамин ҷумлаҳои маро хат занед, то нафаси охирин шуморо акома намебахшам. Не устод, хат намезанам. бародарои азиз, ман чанд сол боз аз институт қар карда рафтагӣ. мана курси якум шумо омадед. як савол дорам. кадомат аз ҷояд хеста ҷавоб метиҳед ки абу али ибни сино кӣ буд? шумо гӯш кунед гапам. бачат ба набирада нақл кун. оё ин дар тоҷикистон аз ин да воқеа баробари анамист микроб ин воқеа аст. 27 талаба намедонем абу али сино кӣ аст. ҳамин вирусе ки ҳозир дар дунё шабу рӯз рафта истодааст, дар илми хират, дар илму маърифат баробари ҳамин дар тоҷикистон бояд вирус эълон карда шавад. хоб надонистед. имрӯз оддитар мепурсам. Садриддин Айнӣ кӣ буд? бародар, мана нигоҳ кун. оби дидам баромесад, дилам ба миллатам месӯзад. ягон кас намедонад Садриддин Айнӣ кӣ аст. мана шумо мара қатъи роҳбарат оварда шунондед. ҳамин ҷумлаҳоро халқ нашунад, мурдам гӯй. Не, хат намезанам. ту ҳам мурдам гӯй. ман ваъда кардам устод. ман охирин баромади ман дарси оянда биёед. гуфтам бачаҳо абу али синоро хонда биёед, хезед гӯед Айнӣ кӣ буд, дар куҷо таваллуд шуд, ман шумоя боз тарбия кунам. дарси оянда омадем. ними талаба нест будагиш ягон кас библиотека нарафтааст. шумо ба муроҷиат мекунам, халқ ба ҳамин воқеа ба мисли ҳамин вирус неми ман исбот мекунам. ин шояд охирин интервюи ман мешавад. дилам ба миллатам месӯзад. бародарҳо, дар оон ба забони мо гап навишта шудааст. на рус, на американец, на англичан, на ҳабаш. шоири мо дар оон суханаш навишта шудааст. дар турма бузургвори рус Чернышевский Фирдавсӣ мехонд. тамоми бузургони ҷаҳон, Гёте, бузургони ҷаҳон, Ницше ва ғайраҳо аз адабиёти мо сар таъзим хам карда омӯхтагиянд. имрӯз миллати ман дар Россия гастарбайт хонаи як кампирро туалетша мешӯяд. агар хат занед, пеши худо ба ҳар дуя ҷавоб метиҳед. ман намехоҳам ки тоҷики ман ин хел хору зор шавад. фикри шумо? фикри ман савол гузошта шавад. чӣ қадар падару модар гунаҳгор? дуруст. устодони мактаби ибтидоӣ чӣ қадар гунаҳгор? ҳамсояҳо чӣ гуноҳ дорад? дуруст. ҷамъият чӣ гуноҳ дорад? вазорати маориф чӣ гуноҳ дорад? вазорати фарҳанг чӣ гуноҳ дорад? худи талаба чӣ гуноҳ дорад? агар ба ай вирус дар ҷиҳати маданият ин боло набошад, дар рӯи ман туф кунед. аз номи ин кас ба худам бо савол метиҳам, ҷавоб метиҳам. ошимако чӣ бояд кард? аввал чора дида шавад муаллимони ҳамин талабоба. муаллимони бузург, маро бубахшед, шуморо камакам дар кор.
Mahkama buradan dar kor. Dar tarih این خیلی برآمد نبود نمیشود. در پیش سودیه ها جواب داد که چقدر گناه شما است که عینی را ندانستن قبول کنم ممکن است. Durust ol kaptan. گوید کدام گپی من غلط است.